салом алейкум амакаса. Шарафҷон тиҷӣ я амр шаво бедория? Ва алейкум салом. Ҳама бедор деко меша раҳмат шараф 100%. Комрон рӯзи хуб. Ва алейкум салом. Сӯзи тинҷи яка командир меша гаште дале. Ва алейкум салом. Иззатулло даётови ҳама ранги ма бехоб деко меша мода саҳар шуд бедор. Мода навшава саат чанда оли 2:26 оли саҳар нашуда. Салом брат. Ва алейкум салом. Футбол тамошо кай гаштем? Футбол рафтаси ягона муд команда. Ака назди сӯзи Шарифзод мешава гаштем. Рост ма хоб генерал ма қатки гап зистам аганаки раст хоби. Не як ҷо хоб дорем бехоб мудем зиқштем кутем қатина чахчах некамтар. Салом алейкум сӯзи хуби ака салом то сӯзи ака исмати ислом я видео накадем. Чӣ видео кунам қати исмати ислом? Салом алейкум сӯзи ака мешавам. боз ман мегӯм бекор муда якамта комментарияҳои шуморо дар ҳамин эфир бихонам. комментарияи хеле ҳамирзанги видео кардагим кучи наистагиам ба ҷавобтим зеханда холаи ма бедорен сағираҳои чӣ сағираҳо холиям сағираҳо холиям бедорен бедорен гаштем инҷа сӯзи браҷо меша шарафдон тиҷи даст каду видео барорум брат барихт компютер Барселона бозидораи о бача команда ничтак зинда боши канал беҳтарин. Раҳмат Абдулло бобоев салом дӯстам. Ва алейкум салом дӯсти азиз Абуталха меша гаштем. Видеои оянда дар бораи чай ҳозир ушам мегӯм. Не интерес меша дар бораи чай бигӯм агар лучи намегӯм хаб мекунам мешинам ҳозир ашта якамтар комментарияҳои шуморо мехонам. Ранги Салоҳ ке брат генерал ака зандорӣ бале дорам. Навбучи чӣ навбучи бозӣ чӣ шид ба кию кибрид ки бой дод чӣ хеле шид рости гап ман тамошо накардам. Ягон ререн бахшиш умед 97 ман нафаҳмидам мақсади гапта. Агар мақсади боша ки ман чӣ кораям ҳичим як блогер агар блогер бошам блогер так я бекорхуҷа пенсионер бозӣ тамом шуд яку як ничер шуда. гуфтум ку Абу-Даби брахок брат хол шоши хел брахок анҷа мешин чахчах када комментарияшон так боша. видеола мажбура Абуталха гап нест саломат боши. Так мобайл ҳаст ранги аму Салоҳ ном дорад чи я друзьям да PUBG мобайл ҳаст. Салом алейкум Нурали. Ва алейкум салом. Там ранги исмат кади видеои дигаш да мегӯм. Не причём тут исмат вообще не причём исмат. Охир ма бигӯм интерес мешавам. Мумкин баъзеатон дидагиен дар ягон ҷо хиёл мекунед ки ҳамун чиста ҳамои баъд тамошо намекунед. ҳам қаша медонам ки видеои интерес не ҳам қаша бовар кунед да хандадори хол надори не надорам респро хол надорам. Дигари канал чо шуди чӣ нашуда исодако дигари канал чо кади Амир Азим меша гаштем брат худ чо кади Шрам айдаром Шрам. Салом ака некем гап надорам шумо ай куҷои ака айсорум Тоҷикистон. Салом меҳрубон сӯзи ака видео дидам зури бад боши брат саломат боши. Абу-Даби саломат боши. Ҳичи чӣ кадестем ҷанга метонӣ ман не якҷо бой бесправи машқ кардаги нестам. анака охирон комментарияро мехонем сарш мекунем. Расул Сайко Шарипов Одинаев беҳтарин хай таъриф карда саломат боша. Хуршед Холмаҳмадов наистад ки ман мехоҳам ки тара набинам дар ҳаёт ту я шағоли ман намедонам дар куҷо шағоли кардам дар ҳаёт худо нишонад ки ман қатъи рӯбарӯ нашавам агане бечора мара чашми дидан надошта. Хай мегзарем дар Хуршед Мирбаров
чизе ҳаст, ҳаваи амон, ранги ҳозираашро нафаҳмидам, ҳарлам хаёл наиста ки ба пеш хай меша. Ишам ҳам хеле савол боша, ҳам саволои интересни гуфтестам, ҳам савол боша, мегӯям саволтон ҷавоб чӣ. Кстати, дар ҳамин ҷо любой намуд савола чен, любой намуд аям поём сар. Ягон фоида ҳаст ҳамин канал? Ҳо, фоида ҳаста. Бародарам лайк, подписка инем ҳама шунонем ё фоида, ҳамин фоида набоша. Гуфтам гапҳои даҷа намешинем. Честно мегӯям, хай ягон ҷои чизиш неста. Дар видео гап надорам. Абдулло Бобоев, саломат боши браҷон. Так. Узма ягон чӣ? Акам ҳайвонот табобат кунӣ, вай ҳам меҳрубон мешавад. Навсегда. Дар комментарияи ман ё тарифа, ё ҳақорат. И хеле савол неста, савол. Сози ака, намеша видеоҳои скрит тез брорӣ? Навохат тез брорисам, ҳар бегаҳ меброрам. Рӯзе нест ки прогул кунам ку браҷон. Сози Васия, худо тоба кардам дар пушти ягон каси дига дидестин чӣ? Салом алейкум бародар, сози хубӣ? Муҳаммад 03 TJK меша раҳмат хит ки дар ресторан рӯз офитсант шаво охранник кор мекунам, худам тоқа бо кинои страшно тамошо мекунам. Шарафҷон гап нест, дили бурдада. Акаҷон баъзеда диққат нате, бахилӣ мекунанд. Саломат боши Шарифзода. Ака ин карос шабу бозии PUBG Mobile намекунӣ? Не, ба худо бозӣ намекунам. Ман якум бора фаҳмидастам PUBG Mobile хеле бозие бо PUBG. Бахшиш репер гуфтанӣ будум да гарибием акаҷон ҳол намебарад да фикри хона. Хол намебарад ба фикри ман гуфтанӣ будӣ. Хай ака ҳамун хеле. Ҳама да фикри хонаву да фикри оилаву ман худам будам дар онҷо 4 сол мефаҳмам 100%. Салом алейкум Шаҳбоз. Ва алейкум салом. Зинда бошед ҳама каса. Хай хулосаи гап. Ягон саволи хеле значит савол нест. Савол боша марҳамат. Саломат бошед. Бед ягон бора чахчах кунем бародаро. Бекор нашинем. Комментарий хондастам ё ҳақората ё тарифа. Хеле чӣ неста. Ношигрит акам оста гап зан, нафасат мегира. Ман тез гап мезанам. Куни ту фалон. Ҳақорат кардиам. Сиё. Гап нест руд сиёҳ. Не ба фикрам ки мухлисои Исматай. Ҳам гап нест гуфтай, ҳам руд сиёҳ гуфтай. Хай меша раҳмат. Ина ма ака 293 лайкамона ба пеш. Хай саломат бош. Нигоҳ кун, се аст дорад дар об. Так, баъд. Ака хонем ака. Салом алейкум. Гавназора ба пеш зинда боши акам. Марам бозӣ мекунам. Ака ба пеш. Ягон страшное ҳастай. Генерал видеобозии PUBG мара добавит кун. Номи ма Таҷикистан 99. И чӣ намуди бозӣ боша? Ҳама медонад. Дар бораи космос видео кун. Як бор карда будам дар бораи космос. Космос охир аграни хеле охир надорад. Дар бораи чизаш видео кунем. Ва камай одаме ки интересоват мекунад космос. Ҳамин замин интерес неста, дар ҳамин заминем ку. Родной худат каналта мефурӯшӣ? Не, худо нишонате. Чӣ бифурӯшам? PUBG Mobile бин. Агар нашоти объявление боши, як канал объявит карда будам. 80,000 85,000 подписчик дошт. Канали хеле Ҳоҷи Мирзо буд. Ака амри маъруф ҳам хеле чизо монетизатсияш гирон буд. Мисол мегирифти амри маъруф чӣ мекарди? 250,000 нарх гуфтим, ҳеч кана харидаш. Ки ма дар ин нархи не канали 40,000 мо наметим. Савол видеоҳо ба чӣ перевод мекунӣ? Чихе ба чӣ? Ба даҳан? Шарафҷон нафаҳмидам. Ба даҳан чӣ хеле перевод мекунӣ уро? Ака паго видео ҳастай, ҳар рӯз ҳастай. Барвақт соати 8 чӣ мебурад? 6 московское время қати. Дер соати 9 московское время. Иногда 10 мебурад. Но без прогул. Ака каналтон. Как шуда ген? Канали нека 3 сол пеш, нека топа 1,5 сол пеш. Неми канала 1,5 сол шуд. Ака дар бораи Юрий Гагарин я видео намекунӣ? Мекунам, чӣ ба намекунам? Садриддин мекунем. Кама видеоҳо киҷо мебияй? Каналҳои эронӣ як дунё гуфтагим. Каналҳои эронӣ, каналҳои русӣ иногда ай мастерская настроения мегирем, иногда ай зомби чез мегирем. Ам хеле канал дида бошем. Ва ду канали гаста слишком фантастики. Бада ай дига бас кардам гирифтан. Фақат ай русову ай эроно. Русиро зур медонӣ? Не хай меша ҳамин. Там хай ки мефаҳмем
кадан метонем, а так чисто не, 100% не. Пешонӣ так. Чӣ кадар пешонӣ ма? Повороти аэропорта? Ай, атмина не. Чата нест кунум гуфтум қариб бинем пешонӣ чӣ кадар мара? Чато нест намеша ки ман бинем пешонӣ чӣ кадар боша? бовар кунӣ накунӣ овозут беҳазуре браҷон, саломат бошӣ. Не. Дунёи одамон барои блогер чӣ дар коре ку бифаҳмем ака? Ҳичи дар кор нестай. Асосан желание дар корай, план дар корай, ки мисол чӣ кор кардани, мақсадат чие, чӣ интересное хурда. Ба як телефон дар кора, интернет тамом. Ҳозир ҳастем ман баъзе блогерам мешиносам ки до сих пор ба телефон ба KineMaster монтаж мекунам. Баъзеш. Много коршон пеш рафтестай. Главное желание дорам. Так что и проблема баҳона намешавад ки мисол ма компютер надорум, ма камераи қиммат надорум. Не лозим телефон қатӣ макадестам, неми телефон қатӣ макачмо эфир кадестам. Чатон несид пешонӣ мадум чӯ кадар пешонӣ? Гуфти ҳамон ки пешонӣ химай. Монетизатсияро чӣ хел гирон мекунӣ? Штои монетизатсияро гирон кунӣ, бародари азиз. Ту бояд канал букшоӣ. Канал 1000 подписчик дошта бошад, 4000 соат дошта бошад. Штоби 4000 соата ту бигирӣ, ту қариб 250-300 ҳазор просмотр дошта бошӣ дар каналат. Ана он вақт баъд учёчи гирон мешавад. И толка и ба ҳамин тамом не. Вақте ки заявка подават мекунӣ, вақте ки монетизатсия заявка подават мекунӣ, ҳамон вақта бо мисол коргарои YouTube медонам проверка мекунанд ки ту ҳамин автори канале ё ки видео дуздияй. Мисол видеота чӣ як дуздияй бигӯ. А як канал гирифтагӣ просто як канал по ҳафтагӣ хеле намешавад. Бояд эмблемаи ту, монтажи ту, овози ту, обязательно лицои ту бояд боша. Кам эфир кунӣ. Баъд мегиранд гиронаш мекунанд. А так просто гирон намекунанд, што як канал видео гирӣ партои просмотр гирад, заявкаро кунӣ. Хеле ягон каса то имрӯз гирон накарданд. Мекарданд 3-4 сол пеш мекарданд, ҳозир намекунанд. Брат, 10 подписчик стрим менам, бовар мекунӣ? Бовар мекунам, чаро бовар намекунам? Ман худам инстаграмда як вақт эфир мекунам, 5 кас медояд тамошо мекунад. Дунёи одамон номи канал чӣ хел? Ништяка? Дунёи одамон ягон видео интересно мекунӣ чӣ? Ака ҳамин например дар як моҳ чанд пул метиҳад YouTube? Ҳар хелай. Ана ҳамин монетизатсияро чӣ хел гирон мекунӣ? Гуфтум ира хай? Ана брат, ҳамун минус кати овозат мегая чӣ? Чо дар таво овози ман страшна ки ҳамун минуси страшно кати мегаан садрдин гап нест бош. Дар каналт мошинои фурӯшӣ дорум ҳум. Брат ҷон, мошинои фурӯшӣ дорӣ? Может быть, баъд дар канали ман 1000 зиёд мошина. Бовар кунӣ, накунӣ, озод беҳазур. Я хондам, саломат бошам. Чанд просмотр хати соҳиби пул мешавад? Чанд просмотр хати соҳиби пул мешавад? Гуфтум ку 1000 подписчик, 300 000 просмотр, чтоб 4000 соат бучава. Баъд дивай ай каждый 1000 просмотр 33 сент. 33 сент мегирӣ. 10000 просмотр шуд $3.5. Ана хай 100 000 агар бутонӣ, бас $30, $33 намоқа кор мекунӣ. Вот намоқа кор мекунӣ, хали миллион кор намекунӣ YouTube. Беҳтарин барнома дорем, мухлиси ягон хизмат шуд тайёрем. Наимҷон Саидали, саломат бошед, гап нест, раҳмат. Чанд просмотр қатъи хая гуфтум YouTube да. Гуфтум кан генерал ҷавоб додум. Салом, марам бедорум. Шохинҷон Усмонов. Саломат бошӣ. Молодец, қанта бизан. Нечо хонисти. Салом бардар, барои канал кушодан чанд сум лозим? Ягон чиз сум лозим неста. Ай регистрация 5-10 минут вақта. Кучоида сум, просто регистрацията сум мети ягон ҷода брат, нафаҳмидам ман. Просто кушо тамом. Хе гап зан парто. Озод киногия меҳрубон. Саломат бошӣ, раҳмат. Салом, нагзет хубен шумо пешравиҳо хоҳонам. Саломат бошен суро. Гап садай ака, маем тока ба як тел канал ма пеш мебарам. Ина Шарифзод бобоҷон, ина каналша будурем бидем, может быть интересное ба як телефон пеш мебурдай. Ягон ҷои чашмбандӣ надорам. Хеле компютер аждат кунӣ, камера аждат кунӣ, бовар кун. Ман ба телефони 5S сар карда будам. 3 сол пеш буд, 3,5 сол пеш буд. Вақт 5-10 блогер буд. Намуне кай главный сырхайкози кам видеош мекунам. Ҳамда як 5S простой. Ба ҳамун камера мекардам, ба ҳамун мепартофтум. Салом алейкум брат, як у вас чи? Салом алейкум брат, как у вас
дела все нормально, можно вам один вопрос. Для того, если там здесь, ребята, как тяжело, как жизнь будет, если вам отправляю видео, сможешь, пожалуйста, на YouTube кидать. мақсади брат ҳамин ки масал зиндаги қинди бардоре ки дар Турция мега малта дарои кунам мепартои да YouTube мепартом Instagram да бинависем Instagram нека любой видео неми нека то бинем канал будро брат зиё ҳамин канал будро любой видео дро Instagram параки видео мудаги нека нижни тире влог найса онҷода почта ма метинто почта дарои мекини чтобы качество теряет нашава мебинам интересно боша мепартом ша жизнь бугуй дар ҳама ҷо тяжелая серьёзно дар любой ҷо тяжелая Америка тяжелая дар онҷо зиндаги осон нест дар любой ҷо зиндаги тяжелая барои чӣ чат мада наомадестай ман намедонам чата гирон куд дар сафар ман худам сарфам намерам медонам ки эфира гирон мекунӣ чарчава мекунӣ мисол 10,000 просмотр братан метавонӣ гуфта чанд пул метиҳа озмата чотка мегӯм примерно мегӯм но бовар кунӣ хеле точно ягон кас намегӯяд 1000 просмотр видеои ту смотрят то 7 минут бошад то 8 минут бошад ай 1000 просмотр та 33 цент метиҳа 33 цент метиҳа а вот ай 10,000 просмотр $3 30 цент метиҳа примерно и метавонад ки 3 цент кам метавонад 3 цент зиёд буда и примерно а вот агар видеои ту ай 8 минут зиёд боша то 50 цента метиҳа ай 1000 просмотр ай 10,000 то $5 метиҳа агар ай 20 минут зиёд боша что хеле беҳад кинда хеле ҳеҷ карда наметавонам ай 20 минут зиёд боша ва хеле зардакои байн рекламаҳои пропустеку тафрика мешавад за шот ҳамин 2 баробар 3 баробар дар худ мехезад метавонад ки ай 1000 просмотр шумо $1 бигиред а 10,000 $10 ай 100,000 $100 и редкая вот даёт гирифта бошен соз чӣ шуди чатои ман мегӯм я сайрш кунам чӣ хел канам ман ҳам мегӯм ранги худат ҳархела ганда завқ дорум ҳамин корда ҳеҷ чӣ меги брат ягон канале ки дӯст доштата например инами канали ман некрасиво меша ки ай мана бигири партой барое ки дар канали ман як км меро ки ту бармегирӣ уже точку тамошо кардагиам ай ҳамин сабаб видеои туро может быть кам тамошо кунанд может быть вообще тамошо накунанд вот чтобы интереснее шавад каналҳои русия медиро хеле дар россия по-любому бовар дорум медиро ягон видео интересне мегирӣ ҳамура гӯш мекунӣ текстша менависӣ мисол чӣ гуфтаисте менависӣ ҳамуро запис мекунӣ дар диктофон ма дар диктофон телефон дасти хор дар телефон запис мекунем ба худо қасам мегирем запис мекунем ҳамура ана бо чӣ кор мекунем ба ҳамун видео мегирем овози ӯро мебарем овози худона мемонем что ба видео дар бораи саг гап задисем ҳамун видеои дар бораи сага мемонӣ я музикаро мемонӣ допустим ман я музикаро мондагим аха я музикаро мемонӣ чтоб сахватат кунад тамом шуд видео эмблемата зан значок каналта бурор дар ютуб ягон қиндӣ надорад инам хел дунёи одамон и ответ да тибад ака ягон одами соз да надоди ҳамун канал пешната овози штуфта овози шумо да гап нест яне ки брат саломат боши одами соз кида тимохӣ нест ҳозир ти ягон фоида мебинӣ ай ҳамин канал бале фоида мебинам худат мегӯм дар канал мошини фурӯшӣ дорӣ ответе бурор не мошини фурӯшӣ надорам ман мерафтам усол дар канали некам мошин бозорра сёнка мекардам ай мошини одамора мепартам дар ютуб вот мошини ман набудам мошини ҳамун соҳибош будам ман просто дар ютуб объявичио мекардам эълон мекардам приколои нека топ шумо перевод мекунем оҳо умед 97 бале абубакр зуров бишком чиро бишкой хай канал дар назар дошта бошед бале бишкой салом брат ай бачаҳои ҷиликул ака нека ҳама лайкон махан шернар саломат бошӣ барои лайкот ба бачаҳои ҷиликул салом гӯ брат сафар сафиев салом алейкум сози хуби абдували нормально мешаравад цветок востока салом алейкум инҷо чӣ гапай инҷо чахчах рафтеста чӣ хел канал букшем кай канал букшем ай ютуб чанд сум кор мекунӣ в общем тема горячая чил бародар ҳамҷода шитям будроян сағирова мара як дастгирӣ кунем генерал анака ту ба барин одамода ман як маслиҳати зур метиҳам шумо дар комментариҳо менависем будроян дастгирӣ кунем ман подписатсия мекунем хеле ягон фоида надорад барое ки ӯ одам взаимно подписатсия мекунад то есть ту подписатсия мекунӣ ӯрам да ту подписатсия мекунад а так видеои ту интересный несташа может быть ту вообще не интересный ба хотири подписатсия кардагӣ вот видеои туро тамошо накунӣ чӣ дар кори подписчика ки видеои туро тамошо намекунад дар кор нест хеле подписчики дар кори дар ютуб ки видеои туро тамошо кунад а вот чтобы видеои туро тамошо кунад да подписаться кунад да подписчики живой реальный подписчики дар кора ки тура қадр кунад вот а чтобы тура қадр кунад ту бояд видео кунӣ камтарак меҳнат кунӣ бояд
просто будрои мара я дастгирӣ кунем хеле намешавад. Медонем ё хай чӣ кор мекунем тоҷик чӣ қадar дилсӯза кардем имрӯз ман медонам подписатсия мекунам дастгирӣ хай лайк пайк поделиться маделиться исусу но бадтара ягон фоида надорад кор поверь мне и чисто по-братски буди савед кори кун ки беинем хали дастгирӣ тра дастгирӣ кунам хучон дастгирӣ кунам ана момента зура салом ака ҳама касая дастгирӣ кунем подписатсия хай трам пешакӣ уже ответа додам мандия аллаҳ кинг шукран ё рабби мандия нафаҳмидум мандияш чие шарифҷон брат пеши чашмом и бинам ҳама задай кашол шудай чӣ хел сӯз кунем брат пеши чашмом и биним чӣ задай ман нафаҳмидам худо шифо бидад агар ягон ҷо ғалатида бошем а так ман намедонам чӣ гуфтисти лутфулло маликов салом ака прямой эфир дар бораи чие дар бораи ҳичи удро омадум қатине братоя 4 кас мешиносам ара ҳамо қати 4 та чахчах салом алейк аҳволпурсӣ мушаво кам медром хеле музика чӣ хел биём барои видео кардан барои видео кардан музикаро толика ютуб мегирем бародаро ки барое ки музикаи обични авторский прав доранд бесполезно видеото удалить мекунам тамошо намекунам маҳкам мекунам иногда каналта заблокировать мекунам ютуб худаш плейлист дорад специально барои блогерҳо медоед ҳамҷа скачат мекунем там михел ма дар инстаграм донем ма туда полнет мефаҳмонам инҷа чӣ гапай додарҷон цветок востока ҳичи гуфтум ку чах просто по-братски ягон савол дошта бошем марҳамат дар бораи ютубай дар бораи намедонам любой чи дар ход ай реклама ё ай просмотр ай ҳардаш в основном ҳардаш источникаш реклама мешава дорем отдельно реклама дорем рекламаи монетизатсия вот монетизатсияш ай просмотр ай реклама отдельная допустим на xp дору мекунем реклама ина ё отдельно видеоҳои страшни ростай не рост нестай аз ханда чиз зур рӯй кадай барат дар канал конкурс кунем мешава ягон чи не намешава конкурс намекунем ака ягон савол чи як савол чӣ ба як хел каналлоро удалит мекунанд мисол ай раҳимпро удалит карданд кошева тоҷиддин сайфиддин намедонам толка за авторский прав мешава удалит карда ё ки намедонам ягон нарушение мекунад сообществои ютуба баъзе чизҳое ҳастае ки дар канал дар ютуб мумкин нестае партои агар баъзе гапҳои суханҳое ҳастае мумкин нестае баъзе суханҳое ҳастае ки реально мумкин нестае метавонанд забанит кунанд каналта ҳамун сухана 3 бор повтор ки 3 бор банд барояд дар байни 3 моҳ канал удалит мешавад может быть айрӯи ҳамин салом ака чӣ ба ютуб ай просмотр вообще сумми кам мета сабр решаки ҳаёт ҳамин ай чтобы сумми калон кор кунӣ бояд бисёр меҳнат кунӣ видеои ганда интересный кунӣ бояд ганда просмотри зиёд гирӣ ана вақт ба зур кор мекунӣ блогери россия мебинем миллионера ба хотири чӣ миллионера ба хотире ки реально просмотрошон миллионае бора кадом тоҷик миллион дорад салом бачам салмон салимов ваалайкум салом очаҷон хубӣ нафаҳмо гап нест братҷон фаҳмо саҳаре паси блогери нешам ҳамат нолсе таҷика боши саломат зиёд саломат боши номер нависа кайнака наметавонам дуни одам да публика инстаграм да бинавис ҷавоб мечим ай 5 салом меган така саломат боши комрон розиқов ба бародари 5 салом расонед ма дар кор бепатент бошад муҳоҷирони азиз инам светок восток да агар ягон кас кор дошта бошад ягон шиностон ё рафиқтон инами восток да охи восток шумо ягон номер не ягон адрес чихе шумо дар чӣ кунам ягон хел илоҷ ҳастаеда шумо бинависам ака кадом микрофонай ӯ ҳама беҳтарин барои овоз тоза кардан номуша бугӯ ман намедонам ака ҳастай петличка ма истифода мебарам арзонакай петличкаи хеле майдакай куда иҷат мемонӣ боя ном дора ман хеле истифода мебарам вай ака не идеалнияю но простой нестай нормальная мешава а чтобы идеален шава хай мегирӣ та ягон 1-2 сомон да микрофони студийни вай более-менее нормальная сатвои тоза кардаш мешава бора кабис раҳмат удачи вам хай абу студам удачи юсупов салом алейкум раҳматуллоҳи ва баракату ту хона дорӣ чи не надорам ваалейкум салом раҳматуллоҳи ва баракату акачон номтон чия некрус переводи некатоб худот чи ту гап мезанӣ бале абдулвалид ма гап мезанам хатам ранги ма тез гап мезадай рома хеле саломат бошӣ нозанин норова ассалом сози хубӣ меша раҳмат гаштам шумо чӣ хел сози хубӣ теҷи меша акамон видеоҳои канал
гапотон роста роста беғарзи видеое ки ман дар тагиш менависам ки ин видео ягон асоси воқеӣ надоранд. Агар дар тагишам хеле текст набиромад, ҳамаш роста. ба хотиртон боша ака шумо гуфтед комментария кунед, дар видео мемонам, мо навистем надидум ҷавоб дар видео. Ман дар видео мемонам гуфтам? Ман может бит гап мезанам гуфтам дар эфир, дар видео мемонам, дар ёд надорам гуфта бошам. бахшиш мепурсам агар ман гапа гуфта бошам. Но ман ҷавоб метиҳам дар комментарияи видео, ҳамаша ҷавоб метиҳам. Ака чанд просмотр? $1 метад. $1 $1 3000 просмотр $1 мешавад. Что 50 сент кор кунӣ, дафига кор мекунӣ. 2500 просмотр гирифтааст, 50 сент нормально? Нормально? 3,500 да $1 мешавад. Ҳамқа мешавад. Сабр решаки. Меҳнат кардан накунед просто. Ака ҳамин эфиртон дар Instagram кунен, YouTube бисёр мехӯрад. Instagram без лимите. Шумо Тоҷикистон актиш тамошо доред. Абу бародари Россия фарқ надоранд. Instagramда мекунед, ҷуда мекунед, любой ҷоя бесплатно видео постоянно. Но ба хотири чи охир дар Instagram ка тамошо намекунам. Я бор омадам, 5 кас буд бромадам. Мошини харам брат, як мошини маъқул наф тестам меохидад. Абу ма дар ин система нестам братҷон. Ман намедонам то чанд сол дорӣ мисол жиланкаи то чӣ мекаша. мо братан худ тамошо дорем кати бачаҳои хумсангин. Раҷик Ҳазар. Саломат бошед Сафар Сафиев. Бачаҳои хумсангин аз номи мо салом. Чихел бикшом гап зан. Чия чихел бикшои Абубакр? Канала просто. Аккаунти ки Google даеку, ана мо меша канал. Просто дури YouTube медрой создать канал мекунӣ, ном название менависӣ, всё. Нозира Маҳмадиева. Ака ман завод дорам, худам лично барам хонаҳои ҷиндор синемат кунам. Ту чия тамошо мекунӣ ба фикрам? Ghostbuster проект дорад ку Дима Масленников. Скорее всего ура тамошо мекунӣ, но дар халқи мо намегзарад ин чиз. Майра давно фикрша кардаги ай сабабе ки Дима Масленников постановочное видеош ай сабаб. Сабаби дуюмаш ки мардуми мо ҳушора мисли мардуми Россия нашоти призраки хе чизо боварӣ надорад. А мардуми Россия аз сабабе ки маълумот надорад бовар мекунад, интерес нешад. А мардуми мо ҳама чиза хабар доранд, ин чизо не интерес нешад, сказка метавон. Ба ҳамин хотир намешавад. Бо худат медонӣ, агар бутонӣ душвора беҳад душвора бутонӣ, агар расходро постановочный када мешавад, интерес мешавад. Саршаш менависӣ ки ягон асоси воқеӣ надорад, но максимально ранги кино синематиш мекунӣ 100% мегзарад. Ҳама медонад ки ин дурӯғ, но тамошо мекунад, барои ки нерви пашикатат мекунад. А так бугӯй как ҳақиқат, как правда туро подават кунӣ, ин смешно мешавад. Сразу мегӯй ки ягон асоси воқеӣ надорад, но мо ҳам хеҷо рафтем, хе чиза гирифтем мегӣ. Интерес намешавад. Некай панҷи нест. Айсор. Салом, Айнур Султан, Қозоқистон. Брат, видеоҳо душия, ҳамаша бачаҳо салом меган, ҳамиҷа видеоҳо таъриф доранд, раҳмат меган. Чӣ гуфтанед да ҳами мухлисот? Садриддинов Амрулло гуфтанед ки саломат бошед. Анами дастгири шумо ки ман хешаво хона мерем, қизиқмон метем, мебироем чахча мекунем, ба ҳамаи шумо салом мерасонем ва ба коротон бурбориҳо орзумандем. Салом расон ба ҳамаи ҳамон бачаҳои гирд атрофот да пештагӣ. Саломат бошанд, раҳмат. Ами канал я додара рекламаш мекарди Самик офисиал. Бардоро Самик офисиал дар YouTube дуроем бинен, видеош маъқултон шуд, дуроем подписатсияш кунем. Мисол дастгирӣ кунед, агар видеош интересный бошад. Агар дуздӣ бошад, не. Видео дуздӣ безиба. Братҳо одам дар кораи рабочик неста, бачаҳо биёянд ба худо. Абу зина бола Светок Востока Корков теста буд. Намедонам бачаи духтара, но Корков теста буд. Метавонем да муроҷиат кунем. Как раз по темае. Тут да дамовой боварӣ дорӣ? Дамовой калимаи русия бародарҷон. Ман дамалойка да ҷини парвардигор боварӣ дорам. Ана чизе ки омадаги дар китоб хонда боварӣ дорам. Ура дамовой меган, ура призрак меган, ура чӣ меган, намеган русо ман намедонам. Ман қашан медонам ки ҷин вуҷуд дорад. Да ҷин 100% ман боварӣ дорам. Ай киҷои Тоҷикистон меша? Айсор? Ай Шуробод салом. Салом ва алейкум ба мардуми Шуробод. Ака марам дар Тоҷикистон аймо шабҳо бемаҳдудае. Айма ютубум бемаҳдудае. Ютубум бемаҳдуде, дига чизош ҳамаш маҳдуд дорад. Ютуб бемаҳдуд дорад. Чи дига ҳичи бемаҳдуд надорад. Дига шаб гигабайт мехарам, хар бар ин мехарам ки аҷали 4G мехапад. Акаҷон видео дер бромадес не, ҳар рӯз бромадес Ҷурахон Гулмозода. Просто ты колокольчика зер кидаги неси намо зангулайку. Чихидаги неси. Оповещение намера вақте ма видео мебарам. Ай Шуробод салом алейкум ба мардуми сарбаланди Шуробод.
сечкаи сафед дар кораи 2001 2002 2002 сечка ман надидам. ҳастаи дигар намудоша сечкои наво ҳисоб мехӯра уже ҳамин соло мехарам 53 000 сомон дорум шеф намеоида 53 000 сомон сечкаи 2000 меёвӣ ягон мековӣ хуб мурдани мековӣ ягон қишлоқҳои дурдаст наёвӣ агар боре ки сечка 2000 уже ябёб намешава як солаш навайда бо сафед тим боли қиматай бисёри вақт ё автомат мешаванд автомат уже 10 000 автоматически дабаҳед мешавад болои нарх 53 000 да ягон маҷбурӣ меёвӣ ягон камбудӣ дошта бошад мошини сечкаи сафед 100% 10 000 як 10 000 53 тада намеёвӣ брат меёвӣ 98 99 100% меёвӣ газу бензинаш хади документош хати замано цветок восток саломат бошед фаҳмидам уже шумо ҳам мураббот чи шумо ҳам бурдбориҳо хонем садриддин саломат бошед раҳмат федя манам айсор мака ай куҷо исор мешавӣ иш секрета хайрият як бор хонде ай да сообщение боронов мадамон раҳмат манам пешум дуромадаша мехонам салом алейкум шумо ҳамон видеоро ай рӯи видеоҳои афғоно мегирем бале бале абу абдулла ай рӯи афғоно ай рӯи эрониё ай рӯи урусо инагда ай рӯи арабо ака я респект рӯйку сироҷиддин бобокалонов респект хеле рӯй мекунам респекта короче респект бахшиш ман қайфам салом алейкум ака дар пешум 8 бача ҳамаш салом гарм ҷӯшон меган мо бачаҳои шаҳртузе ба мардуми саҳртуз ва имин ҳамон бачаҳое ки инҷа салом мерасонам ва алейкум ба ҳаматон сарбаланд хонаобод ҳамеша мисол соқ саломат бошед коротон барор бошад раҳмат бародар сози хуби падару модар ҳама хуб меша раҳмат сафаралӣ нека тчк 07 салом ака ва алейкум салом ака ай дараи алмосӣ мешавӣ не шаҳртузм бародар ай куҷои шаҳртузи лутфулло ёхчон чахчах чӣ менависӣ ай арабо видео мегиранд нека чӣ менависӣ не ман наменависам тарҷумо дорум ӯ мефаҳма арабия просто худаш мекова меёва ман наметунам намефаҳмам арабия ти из какого города шантаж как нас брат раҳмат миннатдорам саломат бошед ба фикрам ки бисёре баъд штемон чахчах кардем силсила дамон мекунем брам ака ай куҷо мешавӣ ай ҳисор мешавам салом алейкум ака саломатиё хубай меша раҳмат брат я чира нафаҳмидем коргари ютуб ай киҷо тоҷикира мефаҳманд гуфтӣ барои гапи неправилна канала маҳкам мекунанд не гапи неправилна канала маҳкам мекунанд мо тоҷико иногда калимаи русия англисия слишком часто истифода мебарем особенно дашном ҳаққората худам я правильно фаҳмида манам хали калимаҳоро гуфтаистам ба назар дошт ман нагуфтам ки калимаи ҳаққорати тоҷикӣ калимаи ҳаққорати тоҷикӣ ютуб намефаҳма распознат карда покаш то наметавона так что ягон кас специально агар жалобрӯи накунад ручной проверка накунад роботро опознат карда наметавона а до сих пор русский английский чётко мефаҳма ютуб анами ду забон қати агар шумо ягон чи ҳаққорат кунед ягонта запрещённые слова бғалта всё каналтон чёрнида меравад ака канал дошта бошӣ номша бугу инаме каналам некато шернар 5000 сомон дорум ягон мошин меёвам 5000 сомон да бародарҷо меёвӣ мошини советский меёвӣ 100% меёвӣ советский ё ки ягон намуд даҳиву ака барои техника тараққиёт видеоҳо мешид барои техника тараққиёт ма отдельно канал насиб боша нека техника кушоданиҳо только дар бораи технологияи навтаринҳо мешава и важное ма хиёл мекунам барое ки ҷаҳон пешрафтаиста каждый ден як технологияи нав баромадааста ирам кадан дар корай нест пока что да ютуби тоҷик нека чӣ ба аймара намехонӣ шарифҷон тиҷи хондум чӣ хена хондум нависи ки брат ман чира нафаҳмидам коргари ютуб майра саволи 100% ҷавоб додум ки чӣ хел мешава салом айнами ғарибо ва алейкум салом ба ҳаматон бародарои ғариб як ташаввутен арӯстон ҳами кора кард чӣ як тажда гуфтен арӯстон ҳами кора кард шумо чӣ кор мекардед ҳама ҷавоб додум ҳамаро дар назар доштум фаҳмам егар нестар саломат бошед чӯ кардед ашантр алейкум салом май чапаев як чиз мегирам барои худмо нағз мешавад ту видеои медузди ай канали мастерская настроения сони инҳоро озвучка мекунӣ ростша бугу бале ма дар боло гуфтам ба фикрам ту нав дуромадӣ фатҳулло қарроеви фатҳулло қарроев
ман мегирам, озвучка мекунам, номи канали худо менависам, видеоро пешқафон мекунам, мепардам дар канал. И ҳама медонад. Каждый школьник мефаҳмад, ягон ҷои паноҳкуниш нест. Чизе ки аёна ҳоҷат ба баён нест. Ман намефаҳмам. Ман дар боло даже гуфтам ки кадом каналҳо мегирам. Ман постоянно мегӯям. Нека и идея дар фикри ман буд технология. Да пожалуйста, ман ждат мекунам, ты худкун бай ты мекунам шуд. Так. Ака монетизация рӯй кардем, шаги ту ошибка AdSense омад. Чӣ хеле ҳалш кунем? AdSense неправильно чикадай, адрес неправильно додай, индекси неправильно кардаги. Яки ягона строчка пур кардаги нести, ҳамин сабаб. Монда морам ор кунем ягон сум гапаш нест. Хали канал ранги ма ядуне дар ҳамин YouTube. Оли технология мебра бо ман ждат мекунам, бас сарш мекунам. Чандам сол ака 95. Чандам соли 95. Чанд солаям 95, чанд сола меша? 20 меша, 25. Хайр бародари азиз, ҳама каса дар амони худо бошена. Хеле неки гап задем. Арзам хай чахчах кунем, ҷигам надорам. Дар паноҳи худо бошен ҳама каса. Чтоб успех кунем гуфтум, ба ҳазор. Бошен саломат.